дар ҷаласаи корӣ бо иштироки аъзоёни ҳукумат, роҳбарони вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, ноҳияҳои пойтахт, шаҳрҳо ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ки рӯзи 15 декабр баргузор шуд, президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аҳолиро ба истифодаи сарфакории барқ даъват кард. дар акси ҳол, ба гуфтаи Раҳмон, дар интиқоли он маҳдудиятҳо ҷорӣ карда мешаванд. инчунин раис ҷумҳур дастур дод ки дар ҳар як ноҳия ва шаҳр гурӯҳҳои махсуси корӣ таъсис дода шаванд, ки дар ин бора бо мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронанд. зарурати сарфаи нерӯи барқро қаблан Фирдавс Шарифзода, раиси шаҳри Хуҷанд, дуввумин шаҳри бузурги Тоҷикистон, изҳор карда буд. барои ин ӯ фармон дод ки барои гарм кардан ва пухтупаз дар хонаҳои хусусӣ аз ангишт ва ҳезум истифода баранд. инчунин фармон дод ки чароғҳои кӯчаро хомӯш кунанд ва кори нишонаҳои барқиро барои мағозаҳо ва қаҳвахонаҳо ба танзим дароранд. ёдрас мекунем ки аз аввали моҳи ноябр то 10 декабр сокинони манотиқи Тоҷикистон аз қатъ шудани барқ аз соати 8 пагоҳӣ то 17 бегоҳ шикоят мекарданд. дар баъзе минтақаҳои кишвар бо фарорасии сардиҳо сокинони биноҳои бисёр қабата маҷбур шуданд ки дар манзилҳои худ оташдонҳо насб кунанд. тибқи маълумоте ки Азия Плюс бо истинод ба оҷонсии оморӣ назди президенти ҷумҳурӣ овардааст, дар ҳоле ки аҳолии Тоҷикистон рӯзона аз барқ танқисӣ мекашид ва дар манзилҳои худ оташдонҳо насб мекард, моҳи ноябри соли равон Тоҷикистон ба миқдори $2.7 миллион нерӯи барқ содирот кард, ки нисбат ба моҳи гузашта $0.7 миллион зиёдтар мебошад.